салому алайкум дӯстон ва касоне ки айни ҳол моро тамошо доранд. Дар навори навбатии мо рисунка мебошад бародаро. ин рисункаи заагии мо иҷа тарзи коркардаш нест, иҷа фақат рисункаи тайёра камера кардаги мондагием. агар ҳамин видеои мо 100 лайк бигирад, тарзи коркард ва тарзи залинта задан, размия гирифтан ва чӣ хел шарик задан ҳамаша навор кардагием. баъдан пешкаши шумо мегардонем вақте ки ҳамин видеои мо 100 лайк гирифт. бародаро, ҳама каса ин видеоро дастгирӣ мекунем, по-братски я дастгирӣ кунем. вазъияти ҳамин лайк просмотр стай по-братски я конкретно дастгирӣ кунем. баъдан тарзи коркард ва залинтазанӣ ва шарикзанӣ ҳамаша пешкаши шумо мегардонам. касоне ки дар канали мо меҳмонанд метавонанд дар омада дар канал обуна шаванд. намихел дар омада обуна шавем бародаро.